Э бахто аяк чой пой мехӯрдам ака. Ҳазор раҳмат калон. Саломат. Бера суҳбат кардем. Ҳазор раҳмат. Саломат бошед. Саломат. Э вай бачаҷон, э. Худ мара дапси. Дарвоза дига нахади ку. Э, очат очат. Оча хона ҳамсоя рафта дада. Хона ҳамсоя? Ана гуфтагиё мара кади, а? Ман туро гуфта будем ки вақте ман Россия мерам, ягон мардаки бегона ки хона омад, як сер дар сатили чикор ки? Ҳа, ты кади? Ой, марҳаби, бачаҷон. Ана ой ман ҳамқад телефонро довардагим, ҳамқад поездро довардагим. Кане бира сатила биёр, бачаҷон. Кане бидав сатила биёр. Тез кун. Очат номада, ана? Эх, кан. Э, Тигрҷон, дар ҳамин 6 моҳ набудани ман дар Россия, ҳамин ду мардаки бегона омад тамом? Не. Ҳа? Ду сатил дигааш очам варени кард.